дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 бо ибтикори бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи бахш дар ҳамбастагӣ бо шуъбаи маориф сабти асоти ҳолати шаҳрвандӣ фестивал озмуни садранги чакан доир гардид. Занону духтарони ҳунарманд гулдӯзиҳои пурнақш, қуроқдӯзӣ ва кашидадӯзиҳои зеборо ки баёнгари тарихи қадимаи мардуми мо аст ба намоиш гузоштанд. Бонувони хушзавқ маҳсули дастани пуреҷозашонро пешкаши ҳайати ҳакамони озмун намуданд ки шаҳодати маҳорати чакандӯзию қуроқдӯзӣ, кашидадӯзию бофандагиро бо як самимият сомон медиҳанд. Садранги чакан ба намоиш гузошта шуда буд ва аъзои ҳакамон баҳои муносибро аз рӯи нақшу нигор ва зебоипарастӣ ки маҳорату истеъдоди хосаро талаб менамояд ба ҳунармандони чирадаст муносиб донистанд. Дар толори муассисаи мазкур бонувони чаканпӯш ҷамъ омада ва ифтихор мекарданд ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат анъанаҳои неки гузаштагон аз нав эҳё гардида ва бо эҳё гардидани суннатҳои қадимаи имрӯз метавонанд бо сарбаландии чаканбабар дар маҳфилу чорабиниҳо иштироки фаъолона дошта бошанд. мудири бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи бахш оид ба баргузории фестивал озмуни садранги чакан ибрози назар намуда таъкид доштанд ки чакан навъе аз ҳунарҳои мардумӣ буда ва таърихи ниҳоят қадима дорад. ёдовар мешавем ки ба рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии юнеско ворид гардидани чакан сокинони тоҷикистон алалхусус ҳунармандони хушсавқро рӯҳбаланд кард ва ин дастгирӣ шароит фароҳам овард ки барои рушди чакандӯзӣ ва омӯзиши ин ҳунари ниёгон талошҳо бештар гардад. гулдухтарони зебо пироҳани чаканбабар ба фестивал озмун зиннати дигар бахшида буданд. арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, ҳуввияти миллӣ ва расму оинҳои миллати тамаддунофари тоҷик вазифаи ҷонии ҳар як ватандори асил аст. аз рафти чорабинӣ маълум гардид ки занону гулдухтарон ва хурдтаракони муассисаҳои томактабӣ бо як тайёрии хуб маҳфилро таровати дигар бахшиданд. тазаккур бояд дод ки бонувону гулдухтарони тоҷик бо пӯшидани пироҳани чакан зеботар гардида ва кӯшиш менамоянд он дастуру супоришҳое ки аз тарафи давлату ҳукумат роҳандозӣ мегардад амалӣ намоянду ва минбаъд низ аз пайи рушд ёфтани ҳунарҳои қадима гарданд. дар қисмати асосии фестивали садранги чакан иштирокчиёни фестивал намунаи либосҳои миллии тоҷикӣ чакану атласро намоиш доданд. бахусус либосҳои хушдухти чакан ки бо номи фестивал ва муҳтавои баргузории ин чорабинӣ алоқамандии бештар дошт намоиш ёфтанд. лозим ба ёдоварист ки чакандӯзӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик маҳсуб ёфта бозгӯ аз таъриху маданият ва фарҳанги бою ғании ин мардуми кӯҳанбунёд буда ва як навъи санъати ҳунармандии гулдӯзӣ мебошад. чаканро дар ҳама минтақаҳои мамлакат ба таври ба худ хос омода мекунанд ва чуноне мушоҳида мегардад гулдӯзиҳо бо тарзи духт, нақши гулҳо ва ороиш аз ҳамдигар фарқ мекунанд. боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки духтари тоҷик як ҳиссиёти ватану ватандониро дар ҳамон нақшу нигор тасвир кардааст ва бо як меҳру муҳаббати самимӣ дар зери парчами сулҳу соботи миллӣ бо як илҳоми тоза ба анамин фестивал фаъолона иштирок намуда истодаанд. баргузории даври ноҳиявии фестивали садранги чакан яке аз тадбирҳои асли гиромидошти фарҳангӣ буда ҳадафи он баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волӯи халқи тоҷик мебошад. хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ ки аслан иштирокчии асосии озмуни садранги чакан буданд рақсҳои хоси тоҷиконаро иҷро намуданд. рафти чорабиниро ҳайати намояндагии раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, раёсати фарҳанги вилоят дақиқкорона назорат бурда беҳтарин иштирокдорони ин чорабинӣ дар қисмати ҷанбасти соҳиби рохат барои иштирок дар даври вилоятии фестивали садранги чакан шуданд.